имрӯзҳо занбури асалпарварӣ яке аз шуғулҳои сердаромад ва муфид маҳсуб ёфта сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамеша дар баромадҳояшон таъкид менамоянд ки ба рушди ин соҳа диққати бештар равона карда шавад. имрӯзҳо хушбахтона дар ноҳияи Вахш хоҷагиҳои деҳқонӣ ва оилаҳое ҳастанд, нафароне ҳастанд ки ба ин шуғл фаъолият карда, яъне ба парвариши занбури асал шуғл варзида ҳосили хуб ба даст меоранд ва зиндагии рӯзгорашонро аз ин ҳисоб ба сомон мерасонанд. мо дар оилаи дӯстмуроди Ғиёсов қарор дорем ва айни замон шумо дида истодаед ки ин кас ба парвариш нигоҳубини занбур машғул ҳастанд ва айни ҷамъоварии ҳосили баҳорӣ аст ва тавре ки мушоҳида мекунем занбуре ки инҳо навъе ки инҳо парвариш мекунанд хеле як занбури оромтабиат ва занбуре ҳаст ки ҳамла намекунад, як занбури ором аст, як занбури хеле хуб аст ки ҳосили фаровон дорад. онҳо нияту мақсад доранд ки дар ҷамъоварии ҳосили баҳорӣ аз ин ҳисоб ҳосили хуб ба даст оварда дар таъмини амнияти озуқавории мамлакат саҳми арзандаи худро гузоранд.